шумо барои об ду маротиба пардохт мекунед. бори аввал аз рӯи ҳисобкунак, бори дуюм вақте чойникро иваз мекунед ё мошинаи ҷомашӯиро таъмир мекунед. аммо масъала танҳо карахш нест. мушкил амиқтар аст. мехоҳед фаҳмед ки пас аз тозакунӣ бо об чӣ рӯй медиҳад? ба саҳифаи мо обуна шавед. ҳоло мегӯем. имрӯз тақрибан 41% аҳолии тоҷикистон ба низоми муттамаркази обтаъминкунӣ пайвастанд. қисми боқимонда аз чоҳҳо ва чашмаҳо истифода мебаранд. тибқи маълумоти индекси самаранокии экологӣ, сифати об дар тоҷикистон аз сатҳи миёнаи минтақаи аврупо ва осиёи марказӣ пасттар аст. бино ба арзёбиҳои созмони ҷаҳонии тандурустӣ, тақрибан 35% намунаҳои оби нӯшокӣ дар солҳои гузашта ба стандартҳои миллӣ ҷавобгӯ набуданд. ҳатто агар об дар корхонаи тозакунӣ тоза карда шавад ҳам, он то дар роҳ ба хонаи шумо аз қубурҳои фарсуда мегузарад. қубурҳои кӯҳна метавонанд ба об зангзанӣ, таҳшиншавӣ, сахтии баланд илова кунанд. ин на ҳамеша мавҷудияти бактерияҳоро нишон медиҳад, вале ба сифати об ва ҳолати асбобҳои рӯзгор таъсир мерасонад. гулнора маҳмудова, муҳандиси шӯъбаи кимиёи ташхисгоҳи корхонаи воҳидии давлатии коммуналии хуҷанд обуканал, ки таҷрибаи 25 сола дорад, ҳафтае 2 маротиба обро аз ташхиси органолептикӣ ва кимиёвӣ мегузаронад. мо дар давоми сеюмин рӯз оби нӯшокиро ташхис менамоем. агар дар таркиби оби нӯшокӣ тахшини хурдсулфатҳо, дурушти умумӣ бо меъёри муайян дошта бошад, оби нӯшокиро нӯшидан мумкин аст. чиро метавон дар хона санҷид? якум, ранг. як стакон обро рӯи коғази сафед гузоред. он набояд зардчатоб бошад. дуюм, таҳшин. обро дар зарф як шабонарӯз гузоред. агар таҳшин пайдо шавад, эҳтимол мушкил дар қубурҳо бошад. сеюм, обполо ё филтрҳоро мунтаззам иваз кунед, зеро филтри ифлос аз хлор хатарноктар аст. об метавонад бехатар бошад, аммо сифати он на танҳо аз корхонаи обтозакунӣ, балки аз ҳолати қубурҳо ва низоми дохили хона вобаста аст. шумо кадом обро менӯшед? дар шаҳрҳо бинависед.